ассалому алайкум тамошобинони канали Мама Лайф. Бо хоҳиши дархости зиёде аз тамошобинон мағозаи Ормонмол тахфифи навбатии тирамоҳии худро оғоз мекунад. Тамошобинони азиз, дар навори пешина бисёриҳо дар комментария суроғаи ҳамин магазинро мепурсиданд. Пурра намедонистанд. Мо ҳозир хостем ки пурра барои шумо нишон диҳем. Мағозаи Ормонмол ҷойгир шудагиай дар поёни корвон. Тарафе ки ҳозир мебинед, аз ҳамин тараф поёни корвон ай тарафи ҳафахтар. Аз тарафи ҳафахтар сини повороти гулбута омадан мегиред. Дар таги доми якум мағозаи Ормонмол ҷойгир аст. Ина тамошобинони азиз, ина мағозаи Ормонмол, и тарафаш повороти гулбута, анамиҷа повороти гулбута, якум дом, таги якум доми нӯҳетажада мағозаи Ормонмол ҷойгир шудааст. суроғаро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, ҳамин савол бисёри бад шудагӣ буд. Хостум и дафъ хушрӯтар барои шумо навор кунам. мағоза тахфифи навбатии худро эълон кардагиай. тамоми таҷҳизотҳое ки дар мағоза мебинед, тамошобинони азиз, ба ҳамаи ҳами аксия рафтестай. тамоми таҷҳизотҳо шуда. Ин гуна нархҳои дастрасро танҳо дар Ормонмол меёбед. Тамошобинони азиз, ҳар мавсим ҳамин хел аксияи грандиозни худро пешкаш мекунад барои ҳамаи шумо. касе ки чизе ки намефаҳмад, чӣ саволе ки дошта бошед, номерои мағоза дар рӯи экран мондагиай, ҳам ватсап доранд, ҳам занг зада метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, мағозаи Ормонмол бо скидкаи тирамоҳии худро пешкаш кард барои шумо. дӯстони азиз, тамошо кунед. Инами ҳама намуди термексҳо арзон шудагиа, скидка шудагиа, ё нава навинкан. бинед чӣ қадр термексҳои калона 80 литра. майдаш ҳам калоншам ҳамаш ҳастай, 50 литраш ҳам ҳастай. тамошо кунед. иҷа холодильнико ҳастай. ина холодильникои 1800 сомона, ина майдатар 1800 сомона, 2500 сомона эмерҷи холодильнико. баъд ина намудош ҳастай бо 3000 сомона вална, анам холодильник вална 3000 сомона. стиральнио ҳастай. ҳозир нишон метим аксия аз чӣ саршистай. пилисоси Samsung 900 сомон буд, 750 сомон шудак. касе ки медона нарха аллакай мефаҳма ки чӣ скидка шудагиа. бениҳоят мағозаи нағзе ҳар 2 моҳ пас 3 моҳ пас аксияи калон мекуна ки то 2 моҳ 3 моҳ аксияш меравад. тамошобинон, аксияш чанд қадар дахл дора, барое ки бисёриҳо мепурсанд комментарияда чанд қара давом дора, аксия чанд моҳ давом дора. ин боз як аксияи нав шад. тамошобинони азиз, ина бинен иҷода кулеро ҳастай, кондитсионеро ҳастай, термексо ҳастай, термексои навинка овардаган. анами нишон додагим термексои навинкан самара ё беҳад качествашон зур. тамошобинони азиз, тамоми маҳсулотҳое ки харидорӣ мекунед, таҷҳизотҳои хонара доставка доранд дохили шаҳри Душанбе. фақат доставкашон дохили шаҳри Душанбе ройгонай. ина тамошобинони азиз, самсунгои оригиналай пилисосо ҳамаш филтран ё бениҳоят хубанд. газови плита скидка шудагия, ҳамаш тӯҳфа доранд. чизе харидорӣ мекунед, ина газови плита кумител скидка шудагия 3000 сомон, 3300 плюс бо подарок дора. анами мясорубкаи бош подаркай барои ҳама занҳо беҳтарин чизи нағз мондагия ки подаркҳои беҳтарина мо интихоб кардем ки чизе ки занҳода дар кора. ҳар чизи арзонак неста, подаркош бениҳоят чизои нағзай. баъд иҷада бо ҳастай кристалл доранд. артелам скидка шудагия, ози 2600 ба 2400 шуд, плюс подаркаш анами вафелницаҳай. иҷада доставка доранд дохили шаҳри Душанбе ройгон. ина тамошобинони азиз, чанд намуд бекорам ҳастай, кристаллам ҳастай, артелам ҳастай. ина и артел кумител, артел узбекияй, кумител кристалл моли Туркияй. ино туркӣ мебошанд. баъд стиральниҳо скидка шудагия. тамошобинони азиз, аксия дар стиральни LG 7 килогае ки оригиналай, плюс бо подарок дора. 5000 сомон буд, 4600 шуд. подаркаш анами микроволновкаи Беко. бениҳоят хуб микроволновкаи нағза барои шумо мондан. падаркаш инами худаш 700 сомонай. тамошобинони азиз, анами штрихкоде ки дидестен, анами знак и оригиналай мезанен, мебурояд дой. инамиҷада бо ҳастай LG на рақамош қатия мефаҳмем ки чизи оригинал маълумай. скидка рафтестай. тамошобинон, чанд намуд LG доранд. 6,5 килога доранд. бо ин иҷада 7 килогаш ҳастай, иш бо сафедай 4500 сомон. плюс падаркаш анами пилисоси ки
800 сомонаи пилисос тамошобинони азиз. Ира бинед чӣ хел пилисоси нағза барои шумо падарк метиҳанд. дохили шаҳри Душанбе ройгон доставка дорад. Баъд пилисосое ки хитачи оригинали дубаиш 1400 буд, 1200 шуд. Анаиш эрониай. дар ҳар дуи ҳамаи пилисосо аксия рафтестай. Яктажа табличка мондем, дигаришда мондагӣ нестем. фикр накунем ки дигаришам скидка нестай. ҳар душ скидка қатъияй. иш дубаиш 1200 сомон шуд скидкаш, эрониш 800 сомон. ино доставка доранд, дохили шаҳр ройгонанд. тамошобинони азиз, дар ҳамаи маҳсулото скидка аст. тамошобинон ҳамаи чи арзон шудагӣ. бовар кунед, биёед тамоми чизи рӯзгора барои хонатон харидорӣ карда метавонед. ай фирмаи войма аста, и бениҳоят хубай ҳами стиральни инвектор дорай. тамошобинони азиз, ина бинед севу 200 шуда, севу 600 буд, плюс туҳфаш анами самавор худаш 400 сомон зиёдай. барои чизи беҳтарин ҳама туҳфаора мондагиянд барои шумо. наиҷода бо як намуди дига ҳастай. воймаи иш 7 килогаяй туҳфақати ишам туҳфа дора. и воймаш иш 10.5 килоай 6000 сомон буд, 5500 сомон шуд. и аксия тирамоҳия дер накунед тамошобинони азиз. анами термекс туҳфай стиральни войма 10.5 килоай без шумния 6000 сомон буд, 5500 сомон шудак. плюс подаркаш анами водонагреватель термекс. фирмаш бениҳоят хубай, ба қувватай 50 литрай. тамошобинон арзон харидорӣ мекунед. вақте ки шумо стиральнира мегиред, водонагреватель туҳфа мешава шумода. 10.5 килоай без шумния, овоз надора ҳами стиральни. 6000 сомон буд, 5500 сомон шуд. ин нарх нестай дар ҳиҷо. баъд стиральнида гарантияш ҳастай, зури баъд кор мекунад. ина тамошобинон, ана боз як намуд стиральни LG 10.5 кило. ирам инвекторни моторай 7300 сомон буд, 6800 сомон шуд. плюс падарк дорад, дохили шаҳри Душанбе ройгонай доставкаш. падаркаш анами телевизорай. анами телевизори 35 размерош бинед. тамошобинони азиз, и оригинални стиральни машинай LG оригиналошай. кадоме миёя харидорӣ мекунем, бо туҳфара сазовор мешен. туҳфаош ҳамаш чизои нағз мондагиай. ҳар хел чизои арзонак мондагӣ нест. чизои нағзе ки шумо истифода бурда раҳмат мегӯед. ҳамаи чи ҳастай тамошобинон. биёен дер накунен. аксия чанд қа давом мекуна. мағозашона дар сари видео гуфтагим, номерои телефоншона дар поёни видео мемонам. номерои телефоншона муроҷиат кунен, ватсапам доранд, зангам занен. поёни корвонда ҷойгир шудагиай. сари видеода ҳама адресша гуфтагим, барои адресша бисёр мепурсен. поёни корвонда мағозаи Ормонмол ҷойгир шудагиай. ина тамошобинони азиз, ҳамаи чӣ дораи мағозада ҳаста. микроволновка, духовка, термос, тифал, мясорубка, миксер, ҳамаи чиз доранд. аксия давом дорад. биёен харидорӣ кунен. и аксия тирамоҳияй барои ҳамаи шумо дӯстони азиз. гуфтаем ки бо аксия шуд эълон кунем. ина ман ба хотири ҳамаи шумо омадам, боз аксияшона навор кардам. тамошо кунем, биёен харидорӣ кунем. ин нарх дар ҳиҷ ҷо нестай. водонагревателҳои самара нав овардагиян. иё ҳам ба қувватай, ҳам нархи скидка қатъияй. баъд радиаторо скидка шудагия. инҷа даҳоз як коробка набровардиян борои навай. тамошобинон, барои хунукӣ радиаторошонам скидка кардиян. ҳамаи чи охе шумо биёед пилисосҳои нағза скидка кардагиян. тамом нагревателҳоро харидорӣ кунед. инами стиральниҳои нағза боз туҳфа дора. ҳар якташ доставка ройгон дохили шаҳри Душанбе.